Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқном Ҷиликӯл, хоҷагӣ Ишбексатторов, якшанбе бозор. Наворо сар мекунем аз буқаи савдошидагӣ. Буқаи сия средни миёндароз 4 кунҷа буқача 12000 сомон савдошидагия барои бастан гирифтааст бародаро. Наворда яктаи лайка монда то охир тамошо кунед. Оиди нарх наво фикротона ҳатман нависем бародаро. Аз ҳамин фурсат истифода бурда ба диққати чорбодоро мерасонем ки драбилкаҳои партияи нав омадагӣ аст. 3 киловатта 6,5 киловатта обмоткаи меди алюминий малатокдор махавикдор ҳамин любой намудаш омадагӣ бародаро. Нарх навош аз 3300 то 3900 сомон бародаро. Фирмаи Алтимурам ҳаст, фирмаи Янчарам ҳаст. Кадомида чи хелиш маъқул боша. Бочкаҳои 4 кунҷа, бочкаҳои кулула. Ғайр аз ин бародаро резино дорем, резино барои таи мол. Размирош дарозиш 1,85 ай, паҳмиш 1,10 ай, ғавсиш 2,5 сантиметр. Нарх навои резина 950 сомон даставкаш хатия бародаро. Драбилкаҳам аз 3300 то 3900 сомона ҳамаш даставкаш хатия бародаро. Обмоткаи меди алюминий касида чи хеле даркор боша ҳамаш ҳаст. Харидоро муроҷиат кунед, рақамҳо дар рӯи экран ҳаст бародаро. Мо наворо давом метем. Навора то охир тамошо кунед, лайкора фаромӯш накунед бародаро. Касоне ки обуна шудагӣ нестанд, ҳатман ба канал обуна шавед. Бародаро савдо шудеста анаи буқаи нимтайёр, буқаи калон барои бастан ҳам меша, барои куштан фоиз намедода боша, неке барои бастан варианти хубае. бозоришам хуб будааст. Хоб савдо кардестан амира бародаро килобаркаш 48 сомонӣ харидор кардаеста. вазни зиндаша 48 сомонӣ килобаркаш тарози қатӣ. вазни зиндаша 48 кардаестан, оҷирашта додагӣ нест. Тақрибан 380 кило тақрибан. ҳамин размер буқа дошта бошед. чӣ мекунед? расчётотона бигиред. анаи буқаи калони сия ҳам савдо шудааст бародаро. 27000 сомонӣ гуфтеста нарша. муомила дорам. 27000. Маъмур Азия. 27000 сомонӣ муомила. Килагани чӣ соряп? Килобаркаш 49 сомонӣ бозор пурсидааст бародаро. 49 сомон вазни зиндаш. ина бародаро. Агар ҳамин размер по дошта бошед, метавонед ки ҳамин ҳисоб китобтона бигиред. 48 мими кардаеста, 49 ҳам кардаеста бародаро. ана ишам бародаро. ишам тақрибан таи 400 ай. бо ҳар хел буқо вазнашон ҳар хел мешавад. хоб ишам 48 ними 49 сомонӣ бозор кардаеста килобаркаш вазни зиндаша бародаро. анаи буқа барои бастан савдо шудааст бародаро. 12200 сомонӣ савдо доранд. оҷирашта додагӣ нест. мана 12200 сипсия тозак барои бастан 12200 сомонӣ надодааст бародаро. ҳозир мумкин ягон сум пушкина савдо шавад. бо мебинед. ана бародаро ду таи дига буқои средни 11000 ай муомила дорад. меш аъла буда уш сиёҳ. аълара бозорда 10000 сомон кардаест бародаро. анаиша 9600 сомонӣ. ана 9600. ина бо ду таи дига буқа барои бастан бародаро. 13500 анаи аъладораш. карпаташ 15000 сомон. чанд кадан якҷоя тоқа? якҷоя? ҳар душа дар якҷоягӣ 25000 сомонӣ кардааст. 15 13.
گفته شدگی 25000 سومون بازار هر دوشا در یک جایگی کردگی برادرها. بخو برای بستن اینا مرحمت. برادرها اینا پیشی بخاچه ها اومدگی نرخ بخاچه ها هر دوشم سودا شده است. انا ایرا 8600 سومونی بازار کرده است. دودگی نیست برادرها. 8600 سومونی. Bunu qancha qildi aka? Bu 9dan ikovi. Ha. Sarni qancha qilyapti keyin? Sarni qilyapman aka. Buni senmi? Yo'q, bunisi 86. Ha. Har dosham 8600 debdi. Yak joya savdo ketaysiz barodar. Yak joya 8600. Xo'p, nima guftasiz aka barodar? Bunisi taylab ketdizga. Обина бу бухой средний бародаро 10000 сомони муомила дорад. Ёра 9000 пурсида истай бозор. 9000. Я шо тамошо кунед нархи навора. Бекон нечидан qilyapti? Bekon 9dan deyapmiz. Aha. 8dan qilyapti. Ha. Yana har dusha barodaro 9000 guftasidaga nima kamtar maydatar. 8000 пурсида ист бародаро додаги нест инора 8000. Ина боз ҳам буқачаҳо бародаро буқачаҳои сия ҳар душа дар як ҷояги 19000 сомон гуфтаист. Ними мешавам. ҳар душ дар як ҷояги 19000 сомонӣ боз ҳам муомила дорад. Neçi qildi keyin bozor? Xo'p, 17500 somoni bozor kardasi barodar. 17500 somoni har dusha dar yak joyagi. Hozirashda dodagi neist. Barodar, aspi moda daromad ast. Aspi garavti ha? Aspi garavti barodar. 20000 narxish muomila dora moda. Yakta tavallud kadagi, yakta. Вали аспи ёш 20000 сомонӣ муомила дорад. Саворияи 100%. Хоб 18000 сомонӣ бозор кардааст бародарон. 18000 сомонӣ. Ина. бародарон ина пеши говҳои гусаладор омадем. Гови гусаладори зард 19000 сомонӣ муомила дорад. Саҳар бега 6-7 литр шир дорад, гусалаш мода. Ана. Диго. Гов миёнсол, камтар хизматча кардага, неки ҳолиам созай бародаро барои молкунӣ. 6-7 литр шир доштааст. Нечи қилди бозор? 6. 16500 сомон бозор кардааст бародаро. 16500. бародаро якта ғуноҷини беҳад зур ёфтем бақват шуро барои молкунӣ беҳтарин вариант. Маълумае ки ҳамин гови калон мешавад. Ёши қанча тахминан? ҳоли таи 2 сола буда 2 сола шидаги нест мегам. Хоб 13000 дедиңизми? Хоб 13000 сомон будааст нархиш. 11600 сомонӣ бозор кардаист бародаро. 11600 сомонӣ. Ғуноҷин беҳад зур барои молкунӣ. Телефон номер қоясизми? Ёъқми, бол. бародаро гови гусаладори шведӣ сеюмзой. Сеюмзой гуфтаистай аз хонаи соҳиби мол 28000 сомонӣ нархиш муомила дорад. Хоб буғуз ай бародаро. Сеюм гусалашта буғуз. Неча ойлик? Ай 4 моҳ гузашташ буғузиш. Бозорда бародаро 20000 сомонӣ нарх кардаистай, ҳозирашда додаги нест. Шведи калон ай 20000 сомонӣ кардаистай, додаги нестай бародаро. бародаро шуқорои шишак. Шишакми булар? Bozorda? Ha. Оли шишак нашидаю, қариб омадагӣ мегам. Бара ҳисоб мешавад бародаро, бара хушқор. 3000 сомонӣ.
як ним сола гузаштагӣ бародарам 3000 сомониан муомила дорад. Айни ҳами хурданшон айда мебарен мепартоен емда иншоалло хушру фарбе мешавад. Нечидан соля бозар? 26. 2600 сомони бозор пурсидеста бародарам. 2600. бародаро барочои майда омадааст. Ино ҳатто ки дуюмда қишқо рафтаги будааст очоошон. Ино нархошон ай 1000 сомон сар мешавад то 1400 сомона. Ай калони зур-зуроша 1400, 1300 ҳам додем мега, 1250 ҳам додем мега. Не майдора 800 ҳам метим мега бародаро. 1000 сомон ҳам додага я дуташа. Нам хеле нархи наво бародаро. Барочои майда мана. бародаро ина барро омадааст. Баррои расидаги 6 моҳа, 6 моҳа, 5 моҳа. Инарам якта пашмоша метарошену емда мепартоен, ки бони карда мегардем сари заминода. Нархошон 2400 ҳам муомила дорад. 2100 сум, 2050 сум, 2200 суми фурхтесте мега бародаро. Чинда гирифтагиода 2300 ҳам додаген як дуташа. Mana. Narxoy aniqish. Qishqo'rcha. Bayinda yadi kalonosh hamda va yo degan narx ayniki barодаро. Ina baro omadaast. Baro ya barodarmon. Ay garavti. Chand aka? 1800 ҷудо карда мегирем. Як ҷоя савдо куна чи? Як ҷоя ҳабдаи 16 метр. Ҳабдаи 16 метрам бародаро. барои 4 моҳа 5 моҳа бародаро. Мумкин айвайда майдатарошам бошад. 4 моҳа 5 моҳа. бародаро наворо дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Касе наворо то хиш, яъне то ҳаминҷаро тамошо кард. Дар комментарий рақами 333 бинависен. Чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем бародаро. Лайкҳоро фаромӯш накунед. Касоне ки обуна шидаги нестан ба канал мо обуна шавем бародаро. ҳатман бисёр кас обуна нашуда тамошо кардаистед бародаро. баъд ҳам аввали видеода гуфтем драбилка омадага. Касида драбилка дар кора муроҷиат кунем бародаро. саломат бошем. ҳозир иншоалло молбозори Қумсангиро мебурорем. Як чанд соат пас.